ассалому алайкум бачаҳои азиз. дарси имрӯзаи мо аз фанни забони тоҷикӣ сохти феъл. феълҳо ду роҳи калимасозӣ доранд: бо ёрии пешванду пасвандҳо ва таркиббандӣ. вобаста ба ин, феълҳои забони тоҷикиро аз ҷиҳати сохти сарфӣ, морфологӣ ба се гурӯҳ ҷудо мекунем: сода, сохта ва таркибӣ. феълҳои сода аз ҷиҳати сохти сарфӣ, морфологӣ ба шакли холис, бе пешванду пасвандҳои калимасоз воқеъ мешаванд. феълҳое ки танҳо аз як асос иборатанд, феълҳои сода ном доранд. дар мисолҳо мебинем: хонд, бурд, сӯхт, гуфт, хон, бар, сӯз, гӯй, бин, омад. чӣ хеле ки шумо бачаҳо дида истодаед, феълҳои сода танҳо аз як асос иборатанд. феълҳои сохта бошанд аз асос ва пешванду пасвандҳои калимасоз таркиб меёбанд. ба мисолҳо менигарем: фуровардан, бархостан, хушкидан, ҷангидан, даргузаштан, даромадан, баркашидан, талабидан, сабзидан, фаҳмидан. бачаҳо, чӣ хеле ки шумо дида истодаед, пешвандҳо ва пасвандҳо дар феъл ишора шуданд. яъне ин калимаҳо феълҳои сохта мебошанд, чунки тавассути пешванду пасвандҳо омадаанд. феълҳои таркибӣ бошанд аз ду ва ё зиёда калимаҳо таркиб ёфтаанд: пешвоз гирифтан, сурх шудан, кор кардан, рафта буд, рафта истода буд, навиштан гирифт, хоҳад хонд, хонда истодааст, хонда истода буд. бачаҳо, феълҳои таркибӣ дар навбати худ ду хел мешаванд: феълҳои таркибии номӣ ва феълҳои таркибии феълӣ. феълҳои таркибии феълӣ аз як феъли асосӣ ва як ё якчанд феъли ёридиҳанда иборат буда, ҳамчун як таркиб ба ҳисоб гирифта мешаванд. мисолҳоро мебинем: хонда истода буд, хоҳад хонд, рафта буд, рафта истода буд, навишта гирифт ва ғайраҳо. бачаҳо, феълҳои таркибии номӣ бошанд аз ҳиссаҳои номии нутқ ва феълҳои ёридиҳанда сохта мешаванд. ҷузъи номии чунин феълҳо исм, сифат, ибораҳои номӣ, шумора, зарф ва ҷузъи дуюми феълҳои таркибии феълӣ аз феълҳои ёридиҳанда кардан, шудан, намудан, гардондан, сохтан, хӯрдан, кашидан иборатанд. дар мисолҳо мебинем: кор кардан, шод шудан, сурх шудан, бемор шуд, суҳбат кардан. бубинед бачаҳо ки феълҳои ёридиҳандаи кардан, шудан, шуд,
бо дигар ҳиссаҳои нутқ, яъне бо исм ва сифат ҳамроҳ омадааст. бинед ки кор кардан, кор чӣ исм аст, бо феъли ёридиҳандаи кардан омада феъли таркибии номиро ташкил додааст. ё ин ки сурх шудан, сурх сифат аст. чӣ хел сурх? бо феъли ёридиҳандаи шудан омада феъли таркибии номиро ташкил додааст. бачаҳо, фикр мекунам шумо фарқи феълҳои таркибии феълиро аз номӣ пай бурдед. бачаҳо, ба шумо дар хона супориш дода мешавад. супориши якум, ба ҳусни хат диққат медиҳед, зебо менависед. супориши дуюм бошад, аз машқҳо сохти феълҳоро муайян мекунед. бачаҳои азиз, ин буд дарси имрӯзаи мо. фикр мекунам шумо мавзӯъро ба хубӣ дарк кардед. боқӣ саломат бошед. хайр.